барои кор дар кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ забондонӣ ва малакаҳои корӣ лозим аст. Марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ ва марказҳои рушди малакаҳо дар 6 минтақаи Тоҷикистон барои рушди малакаҳои касбӣ ва забономӯзӣ ва машварат пеш аз сафар дарҳои худро боз карданд. Курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунад ва комилан ройгон мебошанд. Ин марказҳо 18 курсҳои касбомӯзӣ пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. Хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои намунаи давлатӣ бо рамзи байналмилалӣ гардида метавонанд дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Бритонию Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пайдо намоянд. Ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бо кортаминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳволӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд.